Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахште J. Дӯстони азиз, боз дар имзо навор якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дам чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуд реклама ки бошад, марҳамат сурат маълумот шуда кунем, мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имзо навор ҳастем мошинои Шкода Rapid, гурзавои фургон Tangen, яъне ки бо дигар намуд мошино, Volkswagen Passat, Kia Optima, Hyundai Accent ва Opel Zafira, Daewoo Nexi ва дигар намуд мошино ҳастанд ки бо нархҳои арзон. баъзе мошиношам аз территорияи Москва, Россия ҳастанд ки ҳам фурӯшӣ, ҳам алишӣ. дӯстони аз мошино бениҳоят нархҳои арзон карданд ки ба хотири Иди Қурбон, яъне ки арзон мондиям. Иди Қурбонро ба ҳамаи шумо муборакбод мегӯем ва навори имрӯзро сар мекунем. Курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 165 сомонӣ. Агар чӣ реклама ки бошад шумо ҳамин хироӣ кунем, мо дар видеои оянда фурӯш намегузорем. Наворро сар мекунем. Марҳамат, рафтем. Якум мошини фурӯшии имрӯза аз Сайбадрон Volkswagen Passat ҳастад ки соли барои 2003 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. гази Евро 4 дорад. моториш 1.8 литра, коробкааш механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин. мошин баъдрон такси гаштагӣ нест. мошини шаҳрия, ҳолаташ беҳтарин. ҳам тонировкааш суроғ дорад, ҳам ҳуҷҷатош, краскааш навай, ягон сарапина харошидагӣ надорад, салон тоза, электропакет, обши мошин ҳолати беҳтарин, баллоншам ҳолати кори ҳамаш 100%. то қад суми холия мегӯяд, умуман алиш намешавад мошине ки ҳолаташ беҳтарин. хоб айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт ва фурӯхта мешавад бо нархи 35,000 сомонӣ ки бо кадоме ки мегирад арзон ва муомилаи хубам дорад. дӯстони азиз, мошинчае ки тенҷ ҳастад ки мисол хай тозаҳа ки бе ягон сарапина. ин ҳамин рақамошон аст Билайн пайстани кор мекунад ва дар рақамошонам WhatsApp пайваст дорад, ки аз ҳама хубаш дар рақамошон занг занем бо беҳтарин мешавад. агар шумо аз канали мо, аз номи канали мо шумо занг занем, ба шумо ҳам арзон ва муомилаи хуб мекунанд. 35,000 сомонӣ аст. муомила ва савдош танҳо дар назди капоти мошин ба телефон савдо намешавад. хубаш омада мегӯяд бинед. мошине ки фақат барои кор рафта омадагӣ аст, хали такси гаштагӣ нест. сарапина умуман надорад. тонировка ва ҳуҷҷатам дорад. баллонш пачка, краскаш радной, ҳамаш сода аст. марҳамат, дигар маълумот гирем, боз арзон ва муомилааш тариқи телефоне ки аз назди капоти мошин. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон Kia Optima аст ки американка гибрид, соли барои 2013 соле ки 34 бензин, яъне гибрид. кадоме ки намедонад дар интернет гибрид чи аст, зада бинед, агар кадоме ки намедонад. моториш 2.4 гибрид мегӯяд, 6 литр да мегӯяд, 100 км мегардад. коробка автомат, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин. пробегаш 148 000. хоб коробка, кондитсионер, электропакет, кожаный салон, обшим мошин фулай ҳама чӣ дорад. ягон ҷош мегӯяд сарапина расхода, монитор, панитормаш, заводской ҳамаи наворотош мегӯяд кор мекунад. мошинчае ки хеле ки даст ёгода мегашта, мошин мегӯяд тоза баъдрон, яъне гибрид. кадом одамое ки агар хоҳанд ки мисол расходи бензин накунанд, ин хе мошина мегирад. мисол мошине ки берасход аст, вообще гибрид, хай бензин мерезад, мисол 2-3 баробари дигар мошино мегардад, яъне ки экономия. мошин айни ҳол дар ноҳияи вахши шаҳри Бохтарда қарор дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 135,000 сомонӣ ки бо кадоме мегирад арзонтар ва муомила дорад. ин ҳамин рақамошон аст. Россия дар WhatsApp пайваст доранд ва кадоме ки агар мехарам мегӯяд наличи омада аз пеш бинад, муомила мекунем. номерои Россия аст, пайстани кор мекунад ва дар рақамошонам WhatsApp дӯстони азиз пайваст доранд. хай бе ягон таъриф мошин умуман ягон расход надорад. мошине ки тариқи гибрид. марҳамат, бо як бор дигар занг зад, дигар маълумотои пурраша аз соҳибашон гирем. хоҳиш мекунем лайкҳоро фаромӯш накунед, навора подписааш кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшӣ аст баъдрон ки Шкода Rapid аст ки светои сафед, соли барои 2016 соле ки 34 бензини холия, объем мотораш 1.6 литра, коробкааш автомат, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин. мошин баъдрон дар территорияи Россия. хоб ҳуҷҷатош ҳаста, баллон мегӯяд пачка, ходовой, кондитсионер, электропакет. мошин баъдрон ҳолати беҳтарин, бе ягон таъриф ки
мошини 2016 сола ки бадро мошини солои навай. Ин мошино хай расход надоранд. Айни ҳол қарор дорад дар Россия, дар Москва Троец гуфтага аст. соҳибшона медонам город боша куҷо боша Москва Троец. Агар ягон маълумотшон нафаҳмида бошед аз соҳибашон мегирем. нархи мошин мега 620 000 рубл бо кадоме ки мегирад арзонтар ва муомила мешавад. якум рақамошон аст рақамои Россия кор мекунад ва WhatsApp пайваст дорад 03 ахираш ва дуюм рақамошон инашам кор мекунад инашдам ахираш 63 инашдам WhatsApp пайваст дорад. дӯстони азиз дигар маълумотша мегирем. Шкода Rapid 2016 сол бензини холӣ ҳолаташ беҳтарин аст. ҳам ҳуҷҷат ҳам балон нав ҳолаташ беҳтарин аст. хай бо як бор дигар бо занг занед дигар маълумоташа бигиред. одамони харидори канг кардан муомила ва савдо дорад. агар хоҳед мошини берасход ин мошинчаро мегирен мисол берасход дар Москва тамос гирем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшӣ навбати мо баъдон аст. инаша мошини Айрасия аст ки Hyundai Accent аст ки соли барои 2007 солае ки судифурӯш бензини холӣ аст. моторш 1.5 литр прасо экономник коробкаш механика ҳолати мошин мега беҳтарин бародарон. мошин 4 та балон мегад пачка 4 диска электропакет кондиционер радной краска салон тоза мошинча мега нахадвай а як бародари тоҷики худамуна дастсрочна мегад мефурӯша мега соҳибшон срочна пул дар курай. мошин дар Москва яъне ки дар Россия город Одинцовский гуфтага аст соҳибош ва нархиш 230 000 рубл аст ки бо кадоме ки мегирад арзонтар ва муомила мешавад. хоб ин ҳами рақамошон аст номери Россия пазитияни кор мекунад ва дар рақамошонам ҳам имо ҳам WhatsApp пайваст дорад. Hyundai Accent 2007 сол Москва город Одинцовский 230 000 рубл муомила ва савдош дар назди капоти мошин. ина бародароне ки тоҷики аз Москва аз Русия тамошо мекунанд. ина бародарони тоҷик мо мошиншона мефурӯшам. хай кадометон ки мехарем бо занг зани қайтон муомила ва савдо мекунанд. салон тозак аст кожния арзонтара мешавад. дӯстони азиз кадом бародароне ки ҳамин навро тамошо мекунанд агар ки шумодам аз территорияи Москва Русия ҳамин хел мошинои фурӯшӣ дошта бошед ки аз Тоҷикистон дар мо рӯя кунем мо дар видео оянда ин ҳамин хел фурӯшда рекламада мегузорем. лайкора фаромӯш накунед ва навора подписаш кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон ки Opel Zafira аст ки як дастгаштагӣ аст тоқа суми холӣ ва нархи арзон. хоб соли барои 2000 солае ки бензин аст ҳардаш кор мекунад. моторш 1.616 коробкаш механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хадавои 80% 4 та диска 4 та балонаи 90% ҳуҷҷатош бурчидагӣ тоқа суми холӣ хай кам косметический кор дора бародарон. мошин мегад ай соли 2017 сол мега то ҳозира дасти як одамда гаштага аст яъне ки вақтш даям вагон гирифтага астанд то ҳозира дасти як одамда гаштеса. хоб дастсрочна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 34 000 сомоне ки нархи арзон бародарон ки бо ҳамира мегад камтар муомила мекунем ва мошин қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Тузда 34 таш мега боз муомила дорад таъин ки 2000 сол аст. ҳамхели 2000 сол ҳамхели 33 бародарон ками кам ай 45 та боло аст ки ками кам 39 38 40 та ҳаст ки и бародарон мега срочна сум дар кори арзон фурӯхтесанд. якум рақамошон аст рақамои дастагӣ мегад кам кор мекунад инакда мумкин куштагӣ боша хай бохтон занг занем ва дуюм рақамошон аст номери Россия ки позитияни кор мекунад дар рақамошон имо WhatsApp мегад 24 соат кор мекунад. кам косметический кор дорад дигар мира мекунӣ фора газ метӣ фақат мегарди нахоҳед ҳамин хелам ҳай када мегардем. маърамат дигар маълумотои пурра ва аниқша тариқи телефон аз соҳибашон гирен. фақат хоҳиш ки лайкора фаромӯш накунед гузорем ва силкаи навора дар WhatsApp имо чиз дорен силкаша подлисаш кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. шашум мошини фурӯшӣ аст бародарон ки грузовой зил аст ки мошинои боркаш соли барои 1988 аст ки суди фурӯш дизеле моторуш мегад ай трактори 80 дидем ки трактори 80 МТЗ боша ҳамин хелай ба фикри ман ва ду та балони пеш мегад пачкай ва 4 та ақиб мегад 75%. мошине ки бародарон грузовой зил ки хелай ки даст як одамда гаштесай сайстараш мегад нахадвай беҳтарина мегири фақат бора мекаш айни сезони ҳам хели мошино аст ки барои қум санг кашида хок чизе ки заказ кунад айни сезони ҳам хел мошино аст.
خب نرخش میگه ارزون میگه 47 تا گفته بو ارزون تر هم میشد و این ماشین قرار دارد در ناحیه جلال‌الدین بلخی رومی. دوستان عزیز در اونجا قرار داشته 47 تا با معامله در طرف کلخوزآباد ناحیه جلال‌الدین بلخی رومی. این همین رقمش هست. مگافون پیستنی کار میکنه و در رقمشون هم واتساپ پیوست دارد. از همه خوبش در همین رقمشون پراموی زنگ زنی قطعیش گپ زنی و ماشین رفته از پیش بینین سودا کنین. ماشین میگه کگ نداره میگه نخدوه. اگر اگه وریانت دیگه داشته باشین نمیتونید که در خودشو پیشنهاد کنین. هم معامله و سوداش در نزد ماشین مرمت تماس گیرین. مگذاریم با هفتم ماشین فروشی. грузовой фургон дамаз аст. баъдон ки грузовой фургон дамаз ки намедонанд ҳамчун ранги танге мегӯянд ё ки фургон мегӯянд дамаз мегӯянд чандта ном дорад. соли бораи 2008 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. баъдон ҳам бензин ҳам газ дорад. моторш мега 1.6 простое, коробкаш механикае, ҳолати мошин мега нахадвае, ҳуҷҷатош мега ҳастае, салоншам тозаҳе. баъдон ин мошина ҳам метавонед ки мусофиркаш кунед, ҳам грузовой кунед, ҳам мисол фургон мошин. баъдон асоси барои бор кашиданам яъне зур аст. фургона баъдон ки метавонед дар дуруш бор баред бухай ира чанхе ҳила яъне кадам мешавад ки портера мегӯяд кадам мешавад ки портер да хеле ҳам хеле вариантам дора барои бор кашидан. хоб нархи мошин мега 11000 сомонӣ аст. нархи ахиронш аст срочно мега пул дар курай ва мошин қарор дорад дар шаҳри панҷакен. кадоме ки аз канали мо аз канали рахш теҷа агар ки занг занад ба шумо муомила мекунанд. фақат ба хотири канали мо соҳибшон ҳамин хел гуфт ки аз номи канали шумо агар занг зананд муомила мекунем. мошини хай камтар косметический кор дорад. агар шумо ҳамира кунен як 20000 сомон да баъдо ин мошин нархошон каме кам 20000 сомонӣ аст ки не ки бародар да сум дар кора арзон фурӯхтес аст. 11000 сомонӣ ки хел мошин дақиқа нарх намеёбем ки мошинаи боркаш барои тарбуз кашидан барои ягон бор кашидан беҳад вариантҳои хубае. ин ҳамин рақамошон аст. мегафон пастяни кор мекунад ва дар ин рақамошонам ватсап пайваст дорад, ҳам ҳуҷҷат дорад. марҳамат дига маълумотҳои пурра ва аниқша тариқи телефон аз соҳиби ҳамин фургон даваз гирем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдон ки дайвон некси аст ки светои сафед не ки камтар косметический кор дорад. мошини арзон агар ки шумо успед кардем. дайвон некси соли барои 1996 бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотори 1.6 литра, коробкааш механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина мега моторша нав кардагӣ ҳастем, салоншам тоза, электропакет, раднои краска сафед, хай бампери ақиб кор дорад. обшим мошинича кам-кам косметический обшим кор дорад. баъдон хай чихеле ки дар навор дидесен. нархи мошин бениҳоят арзон аст. клиентош бисёр. агар кадоме ки успед кард метавонад гирабо камтар муомила доштае. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ, яъне ки ноҳияи ҷалолиддини балхӣ румӣ ва нархша гуфтасе 8000 сомонӣ ки хай ягон мумкин ки ягон сомонша богзарам бисёр не камтар мегзарам. кадоме ки агар ки успед кард баъдон барое ки ин мошинда уже чандқа клиент буромадесае успед кард дар расиб томоша мехаред, накардем ҳичи не. ин ҳамин рақамошон аст. тисел пазитсияни кор мекунад. метавонед ки аз ҳамин рақамо дига маълумотша гиред. илтимос мега фақат одамони харидори наличи тамос гирад. марҳамат одамони харидор дига маълумотша метавонанд гиранд. дӯстони азиз чӣ намуди реклама ки дошта бошем рӯи экран мо фурӯшда мегзорем ва чӣ мошини мехоҳанд дар комментар нависед мо ҷустуто мекунем. то видеои оянда.